35,000 сомонӣ гови гусаладори бахачадор. ассалому алайкум тамошобинони канали Маъмур Азия, хуш омадем ба канали мо. имрӯз рӯзи чоршанбе қарор дорем мо дар молбозори ноҳияи дӯстии Ҷиликӯл, молбозори чоршанбе. гови гусаладори бухачадор, қати бухачаи фарвичаи хушрӯи базебуш саҳар бега 10 литр шир доштааст бародаро. ина чорчорша тамошо кунед. говам гови бақуввати зур, онқадар пир нест, ё дуюмзо ё сеюмзо шая бародаро. қати гусалаш нарх навод 35,000 сомонӣ будааст, бозор 26,000 сомонӣ кардааст. сай ҳардуша дар якҷоягӣ додагӣ нест бародаро. шумо бошад наворо яктаи лайка монда то охир тамошо кунед. ҳамаи намуди моларо иншоалло навор мекунем. аз ҳамин фурсат истифода бурда тавсия мекунем барои чорбодоро драбилкои универсал омадагӣ аст аз фирмаи Алтимур, истеҳсоли Ӯзбекистон, яке аз бақувваттарин драбилкҳо дар Осиёи марказӣ. бисёр корчага аст, 220 волт қати кор мекунад, махавекдор малоткови 3 киловаттаи бародаро. нарх навош 3900 сомонӣ дастафкаш қатия. ғайр аз ин ҷодои дастӣ дорем бо корчаҳои алмазни беҳад коротона сабук мекунад. нархи вай 900 сомонӣ дастафка ба тамоми Тоҷикистон ҳаст. боз ҳам резино дорем. резино барои таи молҳо, размирош дарозиш 1,85, паҳниш 1,10, ғавсиш 2 сантиметр бародаро. якташ барои як мол пешбинӣ карда шудааст. нарх навош 950 сомон ҷои пулгирӣ шай бародаро, дастафкаш қатӣ. рақамҳо дар рӯи экран муроҷиат кунед. мо навора давом метем бародаро. ҳамаи намуди молора иншоалло навор мекунем. дар навори ҳамирӯзаи мо камтар камбудии техникӣ шудагӣ аст. барои ҳамин навора аз сар овозашро запис кардаистем бародаро. барои камбудиҳо бахшиш. ана гови гусаладори дуюм, қати буқачаи мошниш бародаро, буқачаи карпати фасон дорад. нархи гов 25,000 сомонӣ будааст, боз ҳам муомила дорад. буқача 6 моҳа шудагӣ бо хоб 3 моҳа буқа рафтагӣ будааст бародаро. 3 моҳа буқа рафтагӣ, ина буқачаи 6 моҳа дорад. нарх навош 25,000 сомонӣ, боз ҳам муомила дорад. дар бозор бошад 19,000 сомон кардаистай бародаро. 19,000 сомонӣ очаву бачара. ҳозирашта додагӣ нест. хушрӯ тамошо кунед. говам гови нағз, буқачашам зур, 3 моҳа буғуз, буқачаш 6 моҳа. говам онқадар пир нест. бисёр бошад сеюм гусалашай бародаро. майда майда сиёмка мекунем ҳамаи намуди молора. навора то охир ҳамаи ҷоша тамошо кунем бародаро. ана ин гови навбатӣ, гови гусаладоришам ин ҳам тоқам фурӯхта мешудааст, ҳам қати гуноҷинаш. касида чи хеле маъқул бошад. хоб очаву бачара 35,000 сомонӣ гуфте судагиай муомила дорад бародаро. дар бозор бошад 26-27,000 сомонӣ очаву бачара кардаистае. агар очаша тоқа биген нархаш 25,000 сомонӣ будааст, муомила дорад. бозор бошад ай 19 то 21,000 сомониро кардаистам бародаро. очаша тоқа, очаву бачара 26-27,000 сомонӣ. гови калонайнеки, ҳами govдош ранги гови швед бародаро. хушрӯ гова тамошо кунед. лайкҳоро фаромӯш накунед бародаро. барои камбудиҳои навор бахшиш. овози навори ҳамирӯзаро аз сар сабт кардаистем. мумкин ягон ки камбуди шавам бахшиш мепурсем бародаро. ана ин гови гусаладори навбатӣ, қати буқачаш бародаро. ана ира савдо кардаистанд. 19,000 сомонӣ харидоро кардаистай. саҳар бега 6-7 литр шир доштааст бародаро. як чорчаш, ду чорчи қафош камтар майдатар метавон, лекин ҳар 4 чорчаш 100% кор мекунад мега бародаро. ҳамира 19,500 сомонӣ
надодаста бародаро гови ёш, гови дуюмзо гусалаш буқача, гови нағз 19,500 сомон надодааст бародаро. молах шуруъ тамошо кунед, моли бад нест. ана ин гови гусаладори карпатча ишам дуюмзои моли ёш, гусалаш ғуноҷинчаира, гусалашам ранги очаш почабаланди хушрӯ, гови калон мешавад иншолло. инам саҳаре бега 5-6 литр шир доштааст. ҳамин навзоидагишта то 10 литра ҷӯшидагия мега бародаро. ин 2 моҳа буқа рафтагӣ будааст. 2 моҳа буқа рафтагиай. нарх навош 25,000 сомонӣ. боз ҳам муомила дорад. инам бозор 19,500 сомон карда надодааст. хуноҷинчаша тоқа бародаро дар пеши ма 5000 пурсидаиста буд, соҳиби 7000 гуфт хуноҷинчаша тоқа. анам хел бародаро. мола хушрӯ тамошо кунед, гусалашам гусалаи зурай. ана ин моли навбати касоне ки гови арзон мепурсанд, ина гови арзон. нарх навош 12500 сомон қатъи. хоб хуноҷинчаш пурра ширша мехӯрдааст, ира намеҷӯшидааст. якум гусалашай яку чанқа шир дорад, чин кардагӣ нест. мумкин ки шириш камай, аз бораи ҳамин полни гусалаш бихӯрад. гусалаш фарби яке хушрӯай. мумкин ки дар гусалаи дуюмаш шириш сустарш нағзтар шавад. хулас бозор бошад 11000 сомон кардаиста бародаро. ҳозирашта надодааст соҳибаш. 12500 гуфтаи судагӣ. ана ин гови навбатӣ гови адир будааст. иам қатъи буқачаш. и айшир буромадагиай. ира намеҷӯшанд бародаро. ана ин буқачаш мешавад. хоб ин моли адир будааст. ин бояд буқа рафтагӣ бошад, барое ки бо дасти худ мондагӣ нестем мега, ҳамин даам адир гаштагиай. нарх навоша 30,000 сомонӣ гуфт. боз ҳам муомила дорад. бозор бошад 25-26,000 сомонӣ кардаиста гуфт соҳибаш. ҳозирашта надодааст бародаро. ина марҳамат. моли адир. ана ду буқачаи фасон бошад, дута сирхак савдо шудагиай бародаро. 7500 сомонӣ як додара гирифтааст. барои молкунӣ мебара, меқапида, ира барои фурӯш нагирифта мега. ҳардушам фарбичаи хушрӯай, эмхӯр, алафхӯр. тақрибан 5, мумкин ки 4 моҳам бошад. гусалачо ҳардушам буқачаи бародаро. 7500 сомонӣ харидааст. оиди нархи ҳамин буқачаҳо фикротона нависен дар комментария, нархаш арзандааст ё не. ана ду буқачаи маҳаллӣ, хоб зардаш 7500, кабуташ 8500 сомон будааст. боз ҳам муомила дорад бародаро. бозор бошад ҳардуша дар якҷоягӣ 14500 сомонӣ кардааст. 14500 сомонӣ кардааст. додагӣ набуд бародаро. анам хел буқачаҳои маҳаллӣ. ана дута буқаи средни бошад, барои адирда сар додан, барои бастан беҳтарин вариантай. буқачаҳои маҳаллии худмон. нархошон 11000 сомониай. боз ҳам муомила дорад. хоб ира бошад бозорда ҳоли нархи аниқ накардааст бародаро. 11000 сомонӣ муомила, бозор ҳоли нархи аниқ накардааст. хоб қапида истодагиай. анам хел нархи наво бародаро. буқо барои бастан. ана ин бошад буқои карпатчоп. созаи фақат тарбияткарандаркор, иншолло буқачаи суз мешавад. нархи навош 10500 сомонӣ. боз ҳам муомила дорад. бозорда 9500 сомон кардааст. ҳамира номероша гирифта будем бародаро, мутаассифона овоз запис шудагӣ нест, барои ҳамин беномер мондааст. ҳамира гуфт 10000 сомонӣ қатъи. любой ҷо дастафка карда метум гуфт. бозорда 9500 сомон карда харидоро надодааст бародаро. касе 10000 бути ҳамира дастафка карда метум гуфт любой ҷо.
اینا буқахар буқачахар бошен. бародаро, акнун мегзарем майда майда ба нарху навои молҳои майда, яъне қучхори шишак. нарху навош 5000 сомонӣ будааст. димбадорак бозор 4300 кардааст. анаи майдаша бошад 2900 сомонӣ бозор кардааст. 100 сомонишкам 3000 сомонӣ. ҳардушам шишака, ятш харобтар, ятш фарбии хушрӯи зур. ҳардуш шохдорак. димбачаҳои калон калон дорад бародаро. анаи 5та баррақушхор бародаро, ино барран, оли шишакам шидагӣ нест. барраҳои соли гузашта. нархи навош 3300 будааст. боз ҳам муомила дорад. бозор дар инора 2900 сомонӣ кардай бародаро. 2900. 5та баррақушхори тозааки ба зеб. инора мегирен, емда мепартоен, иншоалло зуд вес мегирад. анаи ду баррача савдо шидагиай бародаро, бачаҳои душанбе овардай. 1850 сомонӣ. ҳардушам қушхорчаай. 1850 сомонӣ савдо шидай. бироварда рафта истай бародаро. нархҳои аниқи оҳанӣ ина. анаи барраҳо бародаро, барраҳои 5.5-6 моҳа, баъзиҳо 6.5 моҳа. нархҳошон 2600 сомонӣ будааст. 2600. боз ҳам муомила дорад бародаро. хоб фурухтаистанд 2150 сомонӣ, 2200 сомонӣ фурухтаистанд бародаро. ҳаминора якчандта амроҳоша ҳамихаи додем мега. 2150, 2200 ҳанамиёро додаистанд бародаро. ҳарду группаам як нарх. баррачаҳои 5.5-6 моҳа, 6.5 моҳа. баррачаҳои расидагида, эмхор, алафхор. анаи ду қушхорам савдо шидагиай бародаро. ӯ барангиш 2850. анаиш бошад 2700 сомонӣ савдо шидагиай бародаро. навора дар ҳамиҷа ҷамъбаст мекунем. касе навора то ҳамиҷаша то охирша тамошо кард, якумушки раҳмат, дуюмушки дар комментарий рақами 33 бинависен. чанд кас то охир тамошо кардагиша буфаҳмем. аз канали мо дур нашавем бародаро. ҳоли наворҳои зур ай пеш аст. саломат бошем бародаро. лайка фаромӯш накунед.